ассалому алайкум дӯстони азиз, субҳ ба хайр, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо аз бозори Корвон тарафи Пажарка 10-ум дарвоза 192-ум контейнер барои шумо киртои туркиро нишон диҳам якнавор карда. ина ваёша маълумоти пурраша дар бораи суроға ма ҳамҷа гуфтам. илтимос касоне ки бозор омадан мехоҳед биёед, ана маълумота гӯш кунед, биёед дар WhatsApp нанависед дар бораи суроға. хулас анами киртои беҳад фасони туркӣ омадагӣ ҳаст, моделҳои навинка, бисёри ино ҳама ҳами навинкаҳоянд. аз ин бинед бо чанд ранг доштай, размерашон то чандай? ай 42 сар мешад то 48. аз 42 то 48 туркӣ. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бонувони азиз, занҳои хуби тоҷик, студент духтарако, мехоҳем ки дар хона нишаста кор кунен, яъне пул ба даст биёрен? албатта ки мехоҳен. имрӯз ки бошад, ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро, яъне такрор шавад, фақат занҳо, модарон, студент духтаракои дар хона нишастанд, мехоҳанд ки кор кардан, бар командаи худам ба ширкати Фаберлик ба кор даъват мекунам. кори беҳтарин аст. аз шумо ягон чизи зиёдатӣ лозим нест. танҳо якта телефоне ки ба интернет пайваст шуда бошад, тамом. шумо аллакай имрӯз ин имкониятро доред, пас фурсатро аз даст надиҳед. дар рақамҳое ки дар болои экран аст ҳатман занг занед ё ин ки нависед. ман ҳамаи нозукиҳои кори Фаберликро ба шумо меомӯзонам. иншоаллоҳи раҳмон якҷоя кор мекунем. кори беҳтарин аст. то ба имрӯз чандин занҳои тоҷики мо, яъне ки занҳое ки дар хона нишастанд, шумо худ шоҳид ҳастед ки ба ҳама орзуи ниятое ки доранд аллакай расида истоданд. шумо ҳам шитобед, дер накунед, худи ҳозир нависед. ҳама нозукиҳои Фаберликро ба шумо меомӯзам. якҷоя такрорам ки шавад кор мекунем. иншоаллоҳи раҳмони раҳим бо Фаберлик ҳама орзуҳои мо амалӣ мегардад. пас ман занги ҳар яки шуморо интизорам. аз 42 то 48 туркӣ тақрибан то ҳамин 56-58 бори Ӯзбекистона мешава. нархиш чандай? 800 сомон. 800 сомон нархи анамин намуд киртои турецки навинкаи тоза. ана ин намуд чи? ин 700 большимерка размераш. ана ин большимерка будай 700 сомон. ози остиншам машмода нишон диҳам. ина дӯстони азиз, фонарик остинаш подклад дора, худаш поёнаш комбахта. ана ин чандай? инам 800 сомон. ана ин намудам 800. ана ин намуд 800. ҳам сиёҳ, ҳам анамихе сабз. поёнша бине чӣ хел мебиёя. марҳамат, торикай камакак хушрӯ нишон дода натавонистестем поёноша. ана ин чандай? 800 сомон ина. ана ин модель хамелеон. турецки хамелеон будай 800 сомонӣ. модель расклешонный, размери большимерка мешад. раскришони будай, размери большимерка да мешидай. болош турецки барашка. итальянский да? итальянский барашка. ира бинед, и бо тамоман фарқ мекуна. хулас 800 сомон ин модель. а инаш чи? ана ин сиё чи? кадом сиё? инам 800 будай, модели новинка. ина бинед дӯстони азиз, поёнашам хе гул дора, сангчоошам намерезад. ина бинед чӣ хел моделошон хушрӯ, ҳам классика дора, ҳам анамихе вай дора. поёнаш чидор, парпаракдор гӯем. ана имро бинед чӣ хел хушрӯ. 800 сомон гуфта истодан, бо арзон мешава. шумо метавонед худтон омада аз наздик ҳамроҳи ино гапзанон кунед. суроғара пурра машмода додум. набинед чӣ хел киртои хушрӯви фасон. ана ин намуд ҳастай модель. поёнашам хе парпаракай. ана ин ҳастай. анами классикаи поёнаш. марҳамат, остинашам хе вишивкадор. поёнаш примояй сиёҳ классика. ана баъд ҳаст аз ана ин ранг, фисташкови ранг, ҳамхе болотови. остинаш бошад, ҳамихел фасон дорад. инам ҳамихе 800 сомонай, бо арзон мешава. хулас ҳамино ҳамаш новинка будиян.
новинкои 800 сомона бо арзон мешавад. чанд вақт пеш ман навор карда будам 750 сомона буданд. И дафаш бошад бор 800 сомонӣ омадай. Гуфт вале гуфтанд ки омадан савдо амин харидоро худмон бо гап мезанем ягон сум арзон мекунем. хулас бинед чӣ қадар материалои хушрӯ катиам хай кирто омадагиях. тамошобинони азиз, ана ин эспира бошад. Дидед? Ана ин намуд аз боре ки видеое ки дафаш ман нишон дода будам шумода аз ҳамуно будай. ҳозир 650 сомон пешниҳод шудагиай. материалаш лами ражи тоза турки. боро ҳамаш турецкиян. ина марҳамат, ана ин кирто. иёям ҳамаш киртои туркиян. нархошон 800 сомонӣ инора. новинкаҳо. мана бинед. поёноша бинед чӣ хел омадагиай. материалшон поёнаш ласай. ана болош бошад велюри тоза. марҳамат турки.